Салом алейкум, мардум, салом ба бародарони ғариб. Шерои нарам видеора я 20 бор рӯй кардана, ки гуфтем, ответ наметем, ки сарам вайрон шуд. Ба худо, дидам, аллергия тас кардам. Маро гӯш кунед, беномусо. Бо датааш менависам, бо се чор беномуси дига. Тоҷикистон ба пеш, э падан налатои худозадаҳо, э бимрен ба ҳамун рӯзтон, суко. Дар як видеои дигашон ҳамин дар рақс кешан, як се чор русай нигаҳшон дора. Пад беномус, валлоҳ қасам, айми рӯи шумо ореним, хеле ҳаромаи тоҷик будан магарам отказ кунем. Даюсо, изо намекашен, худозада наодида, охи қилай овардаиш, пад овардаиш кадам пасира нига овардаиш, яке майна задӣ, дига маст шид, ёки интернети бепула дид, девона шидай дига. Сука, бо изо намекашен. Дар ҳамин видео менависен: «Тоҷикистон ба пеш». Валлоҳ қасам, ба шуморе а пеш намеравад Тоҷикистон. Инем ё бо касофато, бо зонушон иним қай бо мехезан, бо против ҳарка гап мезананд. Иним хеле суко. Ту пад аввал худтона нигаҳ кунед, не беномусо. И ман намедонам, ё статьяшон вазбине, бародаро, ё ҳамин чорғовак мери, ё ҳамин хов мекунӣ, ҳамаро ҳамин торшонда чорғовак мери, ки ами пад ақл дар ҷошон. Ва худо, дар пешим бошен, ягон балотон мекунам, ягон статья, ягон печать мезанам дар пуштон, боварам кунед. Баъд охи ман намедонам чӣ бугум шуморо. Шуморо пускай мардум бига, пускай намхе мардум ят ят та биқапай, намхе, блядь, айб ҳамшава, бахшишам бикаша сартон бита, суко. Я одам дар гапи правильно мегаш, 100 кас адрес пурсашен, номерота бите, ҷота бугу мешен. Охи инам хеле беномусҳоро биқапен. И ба худо айба, и Тикток да тамоми миллат мебина. Соф қили пад узбакаи, намедонам, сука, чӣ намудаи, петухо, блядь. Ман охи чӣ бугум дига, шерои нар, чӣ бугум? Ба худо кунам, хе дар таво нерви мешам. Охи айрӯи худозадао мо пеш намерем. Инем ё ба меган, моро чурка меган. Айрӯи ки? Айрӯи ними касофатҳо. Моро дар ягон ҷо чашми дидан надоранд. Айрӯи ки? Айрӯи ними касофатҳо. Мо айби ватанмо нест, ба номи Аллоҳ, айби хумона. Ҳар як одамизод ами хиша мақсад ами ҳида када бутона, тура ягон кас ягон гап намега. Охи инимира бинан, охи хиёл мекунам, мо ҳамамон ягон қилем. Иним ёра бинан, иним касофатҳо, иним хисрбурдои мара бинан, хиёл мекунам, мо ҳамамон қилем. Бачо, дар комментарияшам даюсое ки бо менависем ку: «Тоҷикистон ба пеш», суко, нанависен дига, ба пидарасо. Шумо мода дар ватанмонам дар кор нестем. Паҳтои худозадаи падар налатои оқипадар дар ҳамин ҷамъ.